Amur samaki yok işte benim o Japrika zambura isnari ne canda meşaki potapşuy ne İstanbul meşe mozi kharb dakhil merim kharb Tarzane Yok Urdana ya sen bizde ola vakit daha bir zindagi ya Faridun вообще кор намена амрӯз то ҷам мегардам то гӯшт гардум баъзан кор гуфтам кия аз вайрангам ё зардулия я 3 сол баъд мекушам прегиришам ана ку харза ку валай барбекю кабуд ё бодрига кушиё агар хадин атабизна ё зирушна каби бар вала сар харза ичия ин ҳамаш алафи кашида мекард ин чия максимум ака қадим дабулаи авқот амухели аё дабулаи нуно менан ку Чангид. кунҷита ва раси чӣ мегам Чум. мак короче мак ва тоҷики кунҷи 2 гектар аё 1 гектар ай короче ҳама ҳаминҷа тадаи дусти бачаҳо ҳама ҳаминҷа ҳазо стопушки ба бире да кате